салом алейкум ҳамватанони азиз, номи ман Аюб. Наҳзати ислом ҳар минуту секунд байрақи қирғиза дар даст гирифта зидди не толка президент, зидди мардуми шарифи Тоҷикистон гап резанд. Як сухани Муҳаммад Иқбол. Қирғиз зидди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шид. Тамом бой дод. Тамом. Муҳаммад Иқбол, как будто мо шербачаҳои тоҷик границаро рӯй мекунем, қирғиза мегӯем пожалуйста, душанбе? На. Та агар ира бихоҳӣ, ту хато мекунӣ. 1 миллиметри замини мо даромада наметавонад. Ягон миллат. Душман қирғиз нест, бо мегӯм. Видеое ки Динамо публиковать кардам, марама тамошош кунед як борига. Душман толиб нест, душман ин шумо ҳастед, мо дидесем. Як ҳафта шид. Шумо чӣ гап заисем? Шумо оромии миллата намехоҳем. шумо мусро пони худ гузарондагӣ ҳастед.